Парвиз 11 сола наврасе ки радиои озодӣ дар бораш гузориш дода буд ба қавли пайвандонаш ба бемории саратон пирӯз омадааст. Тобистони имсол Парвиз аз он шикоят дошт ки бинобар омоси бузурги гардан ба мактаб рафтан наметавонад ва дард ӯро ҳарчи бештар азият медиҳад. орзуи Парвизи бемор ин буд ки ҳарчи зудтар шифо ёфта дар соли нави хониш ба ҳамсабақонаш бипайвандад. пахши гузориш дар бораи ин ноболиғ корбарони радиои озодиро низ бетараф нагузошт. Зарангези Наврӯшо имрӯз бо падари Парвиз суҳбат кард ва қабл аз барнома ман аз ӯ пурсидам ки оё воқеан Парвиз комилан шифо ёфтааст? бале шаҳло, Парвиз Бахталиев навраси 11 сола ки омоси калоне дар гардан азияташ медод, пас аз 6 моҳи муолиҷа ва 2 ҷарроҳӣ дар Москав шифо ёфта ба Тоҷикистон баргашт. Табибони беморхонаи Морозовский дар Русия ки Парвиз дар он ҷо муолиҷа мегирифт ба наздикони ӯ гуфтанд ӯ дигар комилан шифо ёфтааст ва рухсат карданд. Парвиз бо волидон рӯзи 22 декабр ба Душанбе баргашт. ҳоло дар чеҳраву гардани Парвиз аз омос ному нишоне нест. Зафар Бахталиев, падари Парвиз, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт дар Москав табибон ӯро 5 маротиба кимиодармонӣ ва 2 бор ҷарроҳӣ карда омосро хурд ва бадан нест кардаанд. барои наҷоти Парвиз ба гуфтаи падараш беш аз 2 миллион рубли русӣ баробар ба $26,000 сарф шудааст. ин маблағ ҳам дар пайи як маъракаи хайриявӣ аз ҷониби афроди хайрхоҳ ва фондҳои мухталиф ҷамъоварӣ шудааст. аммо агар зарангез хато накунам, пизишкони тоҷик ба муолиҷа ёфтани Парвиз хушбин набуданд. дуруст, тобистони имсол вақте мо бо Парвиз ва волидони ӯ суҳбат кардем, онҳо мегуфтанд муолиҷаи яксолаашон дар Бадахшону Душанбе натиҷа надод ва омос дар гардани ӯ ҳам то рафт афзоиш меёфту, як қисми чеҳраи ӯро пурра гирифта ба гӯшу чашмаш ҳам расида буд. воқеан ҳам дар мисоли Парвиз ду нуқта рӯшан шуд. яке ин ки саховатмандӣ ва кӯмаки дастаҷамӣ метавонад мушкилоти дармондаиро ҳал намояд ва дуввум, дар қарни 21 мешавад бемории саратонро муолиҷа кард. муҳим аз даст надодани умед ба зиндагӣ ва идомаи мубориза бо беморист.